имрӯз дар бораи приямои эфир дар Instagram чӣ хел дунафара суҳбат мекунӣ ҳамонро нишон медиҳам барои шумо. бо канали Ҳамнаво обуна шавед ва наворҳои беҳтаринро аз даст надиҳед. хуш мегзарем ба видео. дӯстони азиз, Instagram яъне дар ҳамин сол бигем худашро бисёр пеш бурд. барои ҳамин ҳози обновид кардан Instagramро дина шаб обновид кардан. Ман саҳар дар омадам, аллакай шудагист, яъне ду нафара метавонем ки суҳбат кунем. мисол ман эфир мекунам дар Instagramам, эфир кардастам ва мехоҳам ки ё ки ягон кас менависа ки мара дар эфир бигӣ, мақсад суҳбат кунем. медарои хай даба хоҳи ҷа нафарои ҳамун кадоме ки подписатсият кардан, метавони ки ҳамун нафарои якташа добавит кунӣ, мисол қатиш суҳбат кунӣ ва нафарони ки тра подписатсия кардан ки тра тамошо кардастан, метавонанд ки воам тамошотон кунанд суҳбати шуморо. мегзарем якум ба Play Market ворид мешавем. Play Market медароем, чӣ хеле шумо мебинед Instagram менависем, ама обновид ки кардагиай мегзаремш. Instagram ма даромад ва дар боло дар тарафи дасти чап як расми суратгира кайзер мекунем ва дар тагаш приямои эфир навистагӣ. начат приямои эфир мекунем. аллакай ҳозир мо сар додем приямои эфира. мебинем ягон кас даромад, гирем дар приямои эфир бо ҳам суҳбат мекунем. хуб, чӣ хел ки мебинед дар поён расми ду сара, яъне метавонем ки ду каса аллакай дар поён биромагӣ, метавонем ки бо онҳо суҳбат кунем. ва приямои эфирро даромадем. ҳозир мебинем Парвиз Мирзоев аст дар инҷо. дар болояш зер мекунем ва добавид мекунем. ду кадомеш ки дар ин ҷои хеле серангтаракай, инавоз Парвиз ки обновид кардаги серангай, дар болош зер мекунем ва добавид мекунем ва интизор мешавем Парвиз қабул кунад. зорем Парвиз ки қабул кард, дар поён аллакай худаш мебарояд. чӣ хеле ки мебинед Парвиз бо мо пайвастанд. чӣ хеле оғои Парвиз? меша вақтон хубе накасозен? меша саломатиё наза ёхи? ҳеҷ чӣ гапа Instagram хеле кай? Instagram бисёр кори хуб кардай ва яъне бисёр маъқул шид. метавонад кас дар айни замон суҳбат кунад. приямои эфир, баъд чира гуфтам, ман ҳамин сар як кас қатъиан хеле пахши мустаҳқиқам фикр кард ки дар имоем ё ки дар WhatsApp қати гап застем. на дӯсти азизам, ин программа Instagram мебошад ки ча нав кардем ба фикрам обновид кардагиам, мо ду кас метавонад ҳамчун пахши мустақим суҳбат кунад дар Instagram. хуб, чӣ хеле ки дидем дӯстони азиз, ҳамин қадар суҳбат кардем. ин барои шумо буд. фикр мекунам ки бисёр ба шумо ҳам писанд омад. хуб, дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидед приямои эфир дар ду нафара суҳбат кардем. инҳо ҳамаш барои шумо пешниҳод кардам. агар саволҳо боз бошад ва аз ман нашидоӣ хеле дар Instagram aliakbar.tj подписатсия кунед. дар онҷо саволҳои худро метавонед ба ман пешниҳод кунед ва ман бо шумо ёрдам мекунам. агар видео ба шумо писанд омада бошад, ҳатман лайк кунед ва дар канал чӣ кунанд? обуна шаванд. подписатсия кунед ва кадоме дар бо маъқултари баъд шид метавонанд ки поделитсия кунанд дар одноклассники худшон, дар контакти худшон. бозам ташаккур мегӯям. خداحافظ. چشم بادام سفیدن دام گوشایی بامه کبگی خیرامه ای گلی شامه صدفتن دار است که نازه بی میدانه ابرو کمانه دل به میدانه